модарам мегуфт доим вақти хоб кун, албатта бо паҳлӯи рост. Он ҳама коре ки ният мекунӣ, сар бикун бо қувваи бозуи рост. Нонро доим ба дасти рост гир. пӯш аввал остини ростро. гар бибандӣ дасти рост деҳ, дасти чап не хайр дорад, не бақо. хурд будам, бехабар будам ҳанӯз. фарқ байни дасту чапу рост чист? хоб кардан, сер будан муддао дар дасти чапу рост нест. баъд фаҳмидам, муроди модарам зин насиҳатҳояш дигар будааст. бо чунин панду насиҳатҳо ба ман ростиро тарбият бинмудааст.